ворид шудани ширкати хизматрасониҳои Яндекс.Гов ба Тоҷикистон тасдиқ шуд. дар шоҳроҳи Душанбе чаноқ ҳаракати нақлиёти вазнин ва ядакдор муваққатан қатъ карда шуд. ноҳияи Аш дар пахтакорӣ рекорд зад. хабари паём дар бораи ворид шудани ширкати хизматрасониҳои Яндекс.Гов ба Тоҷикистон тасдиқ шуд. Акнун дар бозори хизматрасонии такси ширкати маъруфи фармоиши такси, хӯрок, молу маҳсулот, расонидани бор ва дигар хизматрасониҳои Яндекс.Гов фаъолият хоҳанд кард. хабаргузори Азия Плюс навишт, ки барояш муяссар шудааст бо масъулини ин ширкат тамос гирад ва онҳо оғози фаъолияташон дар Тоҷикистонро тасдиқ кардаанд. гуфта мешавад, дар фурӯшгоҳи замимаҳои App Store ва Google Play Market дар бораи рӯи кор омадани замимаи Яндекс.Гов дар Душанбе аллакай анонсҳо ҳастанд. агар шумо ҳозир замимаи онҳоро дар смартфони худ насб кунед, ҳоло муваққатан ба шумо хизматрасониҳои Яндекс.Govро пешниҳод карда наметавонанд. дар қисми поёни замима ба ҷои аломати фармоиш заказать навиштаи аз вақти ба кор даромадани хизматрасонӣ хабар медиҳем, сообщим, когда сервис заработает пайдо мешавад. тибқи замима ширкат хизматрасониҳоеро чун комфортнаи таксии бароҳат, мотокурьер ва автокурьер дар Душанбе роҳандозӣ мекунад. дар шабакаи иҷтимоӣ ба хусус Инстаграм аллакай рекламаи Яндекс.Гов Таҷикистан нашр шуда, дар пойтахт баъзан бо таксии рангаш зарди бо варақаҳои часпонида аз ин ширкат вохӯрдан мумкин аст. масъулини рекламаи Яндекс.Гов дар Душанбе Элмаз Бархонова ба Азия Плюс гуфтааст, ки ҳозир ин хизматрасониро дар Тоҷикистон санҷида истодаем. хабарҳои моро пайгир бошед. ба наздике дар бораи расман ба кор оғоз кардан огаҳ мекунем. гуфта низ чанде пеш паём хабар дода буд, ки ширкати Яндекс.Гов ҳамчун шарики бизнеси Рустами Эмомалӣ, писари раис ҷумҳури Тоҷикистон ва шаҳрдори Душанбе вориди бозори хизматрасониҳои Тоҷикистон мешавад. бинобар резиши барфи зиёд барои ҳаракати мудовими ҳаманақлиёт дар шоҳроҳи Душанбе чаноқ мушкил эҷод кардааст ва ҳаракати нақлиёт муваққатан қатъ карда шуд. дар ин бора дафтари матбуоти бахши АРС, ки ба нигаҳдорӣ ва ҷамъоварии маблағ дар роҳи мазкур машғул аст, хабар медиҳад. гуфта мешавад, ки дар ин минтақа бориши барфи зиёд идома дошта, маҳдудиятҳо ба мошинҳои вазнин дахл доранд. дар гузориш гуфта шудааст, ки роҳ аз ҷониби кормандони ширкат беистоза карда шуда маводи зидди лағжиш пошида мешавад. бо мақсади бехатар ҳаракат кардани дигар навъҳои нақлиёт, ҳаракати мошинҳои боркаш ва ядакдор муваққатан боздошта шудааст. қаблан Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании кишвар ҳушдор дода буд, ки рӯзҳои наздик дар як қатор манотиқи Тоҷикистон бориши барф дар назар аст. ҳамчунин ин ниҳод гуфт, ки дар навоҳии Кӯҳистони Суғд ва навоҳии Тобеи Ҷумҳурӣ эҳтимоли фаромадани тарма дар назар аст. кишоварзони Аш дар пахтакорӣ рекорд гузоштанд. дар ноҳияи Ашт аз ҳар гектар то 29,1 центнерӣ ҳосили пахтағун дошта шудааст. ҳолон ки дар замони шӯравӣ ҳосилнокии баланд аз ҳар гектар майдони пахта 17-18 центнерро ташкил медод. тавре дафтари матбуотии ҳукумати ноҳияи Ашт иттилоъ додааст, муовини сарвазири Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода бо вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии ноҳияи Ашт, ки дар пахтакорӣ рекорд гузошт, ошно шуда, кишоварзони ин ноҳияро барои барзиёд иҷро намудани дурнамои ҷамъоварии пахта табрик кардааст. Зиёзода гуфтааст, ки ин гуна ҳосилнокии баланд дар ягон шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ то имрӯз ба қайд гирифта нашудааст. ин дар ҳолест, ки тибқи омори расмӣ нақшаи кишти такрории зироатҳо дар Тоҷикистон, ки барои соли равон наздики 96 000 гектарро ташкил медод, беш аз 2 баробар барзиёд иҷро гардидааст. ба ҳолати аввали моҳи декабр кишти такрории зироатҳо дар шаҳру навоҳии Тоҷикистон наздики 198 000 гектарро ташкил додааст. дар ҳамин ҳол вазорати кишоварзӣ ҳамчунин аз рафти шудгор кишти тирамоҳӣ ва зироатҳои барвақтӣ дар Тоҷикистон гузориш дода, афзудааст, ки тибқи дурнамо бояд дар майдони 605 000 гектар шудгор гузаронида шавад.